ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, бародарон, хоҳарон, апо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломату сари ҳолед. худо кунад ки ҳамин хел бошад. дӯстони гиромӣ, як чанд рӯз пеш дар ФМС будем. алон ҳамин дар ФМСем. гуфти ҳамун акай ташриф ки ҳамин кабинети ҳаминро тез хабар мегирем. хулоса тез мемерем ФМС, одам ёре мебарем. як навор карда будам ки очра чӣ қадар бисёрай мақсад дуромадан, навбат расидан бениҳоят душворай, қинай. хуб, баъд як бародармон, як тамошобинмон бигӯем ё ки як подписчикмон, намедонам, дар зери навор нависонда ки бо номи Сабр 01 нависонда: ака, фаҳмонед мардума, программаи ММС қати регистрация кардан дар кор, рӯзи рафтан аниқ мегири сумша, через ҳамун программа месупорӣ. Тамом. рӯзи рафтан, ҳозир ман хатар бихонам. рӯзи рафтан одаме ки сумша супорид, очередаш алоҳида пеш ай дуромадан навистагиай оплаченная предварительная запись да як платкаи саршавӣ дуромаданда. фақат дар телефон ҳамун QR-кодча нишон мета, халос, дига дар ягон ҷо сум намесупора. ҳамира илтимос паҳн кардан дар кор ки бародаро аз ин имконият истифода баранд, дар очереди калон наистанд. асос ба ҳамун программаи ММС суми патента супоридан ки дар дарун чизои лишни мезананд, мисли ёфтани кор, 500 сум сим-карта метан, номери хучан дар дарун гап зананд ки SMS-и тайёр шудани патент дар номери хучон биёя. яъне ки ба ҷои оне ки сим-карта мехаранд аз ӯ, меган номерои хучона гап зананд ки дар номерои хучон аммо вақте патент тайёр мешава, SMS бия ки аллакай патенти шумо тайёр шудагиае. номери хучона дар дарун гап зананд ки SMS-и тайёр шудани патент дар номерои хучон биёя. дар дарун да қарз фиреб метаҳанд ва барои ҳамун сим-карта гирифта 500 сум мегиранд. дар дарун дар қарз фиреб метаҳанд ва барои ҳамун сим-карта гирифтагӣ 500 сум мегиранд. маҷбурӣ. иша нафаҳмидем рости гап. не ки тарзи оддӣ карда мефаҳмам ки бародарам гуфта ки ба фикрам ки бояд ки бештари шумо бидонем программаи ММС кардагиай барои иммигрантон, барои ҳами палчат кардан ё ки супордани патентай. бародар хоҳиш карда мега ҳамира бирасонем ки аз оне ки миян соатҳо дар очрат местан, хуб, то бегоҳ, то мақсад дар очрат местан, аз ода ҳамин программаи электрони очрат бигиранд. ММС қати дар ҳамунҷа мақсад сумша месупорӣ, меои дар инҷа пеш аз ҷивои очрат, мақсад навбатат мераса, мақсад заҳмат бисёр накашанд. ва дар ин дурун мега ки дар ин дурун мақсад ғайр аз ӯе ки мақсад барои патент месупорӣ, ғайр аз ӯ барои сим-карта ва барои пешниҳод кардани мақсад кор, барои ҳаминҳоям сум талаб мекунад. хоб бародармон бо номи Сабр, яке аз тамошобиномон бо номи Сабр гуфтагие ки бифаҳмонед. дӯстон, дар ҳақиқатан ҳамин хел ҳаста. мо омада будем ҳамун рӯз мақсад пешакӣ нагирифта будем, электрони очра нагирифта будем. хоб, омадем то бегора, мақсад ки иҷдаҳат кардем барои очратмон расидан, бегоҳ да қариб расид очратмон дар ҳамун таблое ки ҳастай, дар ҳамунҷа дар ҳақиқатан фарз кардем мо агар 3000 ё 4000 намедонам чандум одаме боши, агар пеш аз ҳамун очрати мо ани ба мақсад ки рақамҳои 5000 6000 ҳамин хел мебироя. и ҳамун одамое ҳаста ки электрони очрат гирифтагиай, ҳар қадар мақсад дерам бия очрат гирифтагиай меян, навбаташ пеш аз ҳамун аз одамое ки дар берун очрат гирифтагиан, живо очрат гирифтагиан, пеш аз ҳамун очратшон мерасад. хоб, агар ҳамин хел кунем барои худтон осонтар мешавад ба фикрам. хоб, баъд дигар ин ки баъди патента дар патент супорӣ ку намедонам, нагуфта буданд мора, не ки патента гирифтанда, мақсад ки аввал патента аз як акошка ҳамин хел мерафтӣ, ҳама чиза пешниҳод мекардӣ, патент тайёр бошад, мегирифтӣ, тамом, охиронҷо ҳамон ҷои патент гирифтан буд. ана ҳозир як акошка дигар равон мекунанд, мераи дар оҷа мақсад ки патента мета, паспорта намета, дигар ҷо равон мекунанд, дар оҷа пешниҳод мекунанд барои инами
خدمت حربی کردن یا که برای جنگ حوزه که رفته است، برای همون جنگ رفتن، مثلا خیلی مرا پیشنهاد کردن و ما و مانند دیگر چندین نفرای دیگر دیدیم که پیشنهاد کردن، چند چیز دیگه پیشنهاد میکنن. مقصد خلاص کلام که در همین چیزا، در همین فریب و فندا افتاده نشوین، فریفته نشوین. خلاص همین چیزا را گفتن میدیم. خدا نگهبانتون، خدا حتیات کنین، در پناه خداوند باشین.